салому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. ҳамаи шуморо ба каналмон хуш омадид мегӯям. Нури дида тоҷи сар. имрӯза навори мо сар мешавад ина хеле берун. Дӯстони азиз, ман ҳози духтур рафтаистам. Духтур да запис дорум соати 11:30, ҳози соат 10. ҳози насиб кардагӣ боша мерам духтур, хай бо направление мегирем куҷои роӣ кунан ҳамунҷа мерем. И барфура бинен чӣ хел барфу ҳолиам баланд, чӣ хеле гуфта гузаштагием ки мо дар қишлоқ зиндагӣ мекунем. Барои ҳамин барфуи иҷара трактор овқат тоза намекуна. ҳамин қишлоқи мо дилма гирифтааст. Ростӣ бовар кунед, ана зимистон да беҳад хунук, барф, ҳамаи ҷо ях, баҳор да ҳамаи ҷо боронгарӣ, лою чал, бовар кунед раҳ гашта намешава. тобистон да айчанга раҳ гашта намешава. Барои ҳамин 3 сола да ҳамин азобем. Шавҳарам қатӣ, хай шавҳарам фақат меган тоқат ки зана кам таракш мондай, кӯдако ки омадан мерем квартира, бепулай гуфта хай тоқат карда истем. Инаҳо ҷо ҳама қабристонай. иҷа да автобусо график қатиай. Барои ҳамин ман тез омада истам. ана 10 минут да мерасивоне ки чӣ бугӯ мозе ки зимистонай, я 20 минут да барои ҳамин барвақттар мебурам. беҳад барфу безеб. барои ҳамин то мерам ки худашам я 20 минут мегузара. ина ман остановка да қариб омадам. ҳозир баъд аз 5 минут автобус ман меояд ва хай сувор шуда сини шаҳр мерем. шавҳарам тоҷикистон мераванд. барои ҳамин бовар кунем хезиқам худам тоқа мемонам. не ки шавҳарам меган ягон ҳамра биё. охир гуфту мардак ман ана ҳамин қад дугона дорӣ, меган ягон дугона та бугӯ биёя. рости гап дугона бисёр дорум дар ватсап, бисёр духтаро қати гап мезанем. охир ваё ҳар кадом кунҷи шаҳр дан. барои ҳамин намедонам худам тоқа да иҷа чӣ хел меистам. хай шавҳари ман 1 моҳа 2 моҳа нестанд. ҳамин дериш қати 10 рӯз да мегарданд меоянд. қуввати дилам мерава. бовар кунед ҳам хезиқ шидам. барое ки ба ҳар ҳол шавҳарам да пешам буд, наметарсидам. дар ин қишлоқ на ҳамсоя дорем, на дигар. барои ҳамин як борамне ки шавҳарам мара 3-4 рӯза монда рафта буд дига шаҳр. баъд хай ҳамин 3 рӯз 4 рӯз талха каф мешидам. ҳар рӯз шума занг мезадам кай меоӣ. ба хулоси гап 1-4 рӯз набудак. ҳамин шав мешид света гирён мекардам то саҳара хобам намебурд. тарсида мешидам. ягон ҳамин овоз мебуромад, метарсид. чанд духтуро да запис кардам. барои ҳамин худо хоҳад ай рӯзи душанбе духтур медавам. бо шавҳарам мегӯям ки бихел хонаи хоҳарат бира, билетет мегирам бира биё. то ман омадана рӯзе ки омаданӣ шудам 1-2 рӯз пеш меой. ман гуфтам ки аку ман ягон ҷо намерам, барое ки ана ба ҳар ҳол хонаи худат дига ҳай хел хоҳӣ дроз мекашӣ, чӣ мекунӣ. рости гап не гуфтам намерам, барое ки ҳам документомам қариб омад. ана имрӯз 26 май. худо хоҳад ина уқаеш намондай 10 рӯза ям хел мондагиай насиб кардагӣ боша. ана ма шавҳарам гуфтам то шумо омадана хай ҳамун халтура мерам ягон ҷо. мега ҳамин қава хоб кардӣ. аку ман рафта истам нав кор мебурам. ман гуфтам ту ки нестӣ, маҷбурам ки кор бурам. гуфтам ки ягон сум да даст мондааста то омадан. та гуфтам ягон сум ҷамъ мекунам. ба шавҳарам гуфт ҳамин кам таракш монда, занак ҳамин хона да бишӣ кор накун. ман ба умедам ки ҳамин паспорт да мегирӣ кор мебурой. барои ҳамин рости гап намондааста ҷои корам бурам. бо шавҳарам мега ту худат тоқа да иҷа чӣ хел меистӣ. ман да фикр задам. ана бояд пагаи дига мепарид. мумкин ки хай мумкин баъд аз пага бурава, барое ки билета мехарам мерава. барои ҳамин пага насиб кардагӣ боша мо қати шавҳарам магазин мерем. кӯдако да чиз мехарем. ана кӯдако як гала чиз заказ кардан, ҳар чизои хӯрданӣ. барои ҳамин
шавҳарам бор надорад, барои мехай барои кӯдако чиз мехарем. насиб кардагӣ бошад барои шавҳар махай пӯшокпар мегирем ба хай бо гашта хона меем. чӣ хелам боша, масалан шавҳарам ҳар рӯз бегаи ай кор меомад, хай мештем авқот ба авқоташа медодум. хай ба ҳар ҳол дилам пур буд, ина акнун меравад намедонам, ба фикрам тоқам мекафунда иҷа. хай шавҳарам да ин вақто тез мегзарад, барое ки ватан рафтаистай, фарзандора мебина, ба худоям хе хурсандай. ана ки кӯдакакома мебинам, бачаакома мебинам, ана чизе биганшон харида метиём. шавҳарам мегӯяд ки мерам, қати бачаҷонам аз салом карда хоб мекунам. бовар кунед ҳама хе хурсандай. намедонам ман кошки мегӯм дар ҷои шавҳарам ман мебудам, кӯдакома як рӯза боша медидам меомадам. хай афсӯс дар насиби ман набудааст. хай шавҳари манам бечора ай хурсандиша нарафтаистай, барое ки ана патентша надоданд, гуфтанд ки граница рафта биё, дигар границаҳо ҳама маҳкамай, барои ҳамин ватан рафтаистанд, барои ҳамин ана мигратсиони карташон 3 сол шид буромадагӣ нестанд ай Россия, барои ҳамин рафта ай сар омаданшон дар кор. ба ҳар ҳол шавҳарам 2 рӯзам беста, қати кӯдакош меиста, хай баъд мехезад, хонаи сирхштоманам меравад, дар оҷа хай бо хештаборошон аст, мерава мебина. хай ку намедонам, агар ки бо шавҳар ма дилаш тоқат накунад ки ман дар иҷа тоқаем, барвақттар меоям. шавҳарам мегӯяд занак чит биёрам ай ватан. ман гуфтам ягон чим дар кор нест, гуфтам ҳамехтон равену як рӯз бошам истода бо гашта биёем. мегӯяд як рӯз қатъи намешавад занак, барое ки вақте духтарчама мондем омадем Россия, ана бачаам ку майдаҳак буд, калоним ӯ қаҳакун чӣ бугум, очам калон ки кардагиай, очам да меҳр додагиай, ӯ парво надошт. ана духтарам беҳад гирья кардагӣ буд. бовар кунед то ҳатто аёдам намебироя. ҳоли бо ҳам хеле стресда меғалта, барое ки як-ду рӯз аташ қатъи омӯхта мешаванд. ба ҳар ҳол ҷои падар модара ягон кас гирифта наметавонад. хай ӯ қаеш намонда, шавҳарам ки омадан расидан, то чена манам мумкин паспортомам мегирам. ана баъд чӣ мекунам, роӣ мекунам документошна. хай дадам аиҷа кӯдакома мегирам меёранд, шавҳарам барвақттар омадан мегиранд. хай та иҷа бошад дӯстони азиз, навора ба охир мерасонем. то наворҳои оянда Аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад.